28 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз вазъи зиндагии мардум, ҷараёни корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи як қатори иншооти таъиноти гуногун, боздид аз фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинон ба вилояти Соғд ташриф оварданд. Сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ноҳияи Айнӣ оғоз гардид. Дар деҳоти анзоби ноҳияи Айнӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбарияти вилояти Соғд, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мардуми шукргузору ваҳдатсарои ноҳия истиқбол гирифтанд. Ассалом, эй пешвои раҳкушо сӯи зафар. Марҳабо бар сарзамини сабзпӯшу гулбасар. Аз фуруғи меҳратон дилҳо мунаввар мешавад. роҳи фардо низ мегардад дурахшон бештар. пешвои миллати маҳбуби мо хуш омадед. бо шукӯҳу нусрату файзу зиё хуш омадед. хуш омадед ба суғди бостон. қадамҳоятон хуҷаста буд пешвои муаззами миллат. нахуст дар деҳаи анзоби ноҳияи Айнӣ бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мактаб-интернати наву замонавӣ, ки дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 бо фароҳам овардани тамоми шароити зарурии таълиму тарбия, хобгоҳ ва дигар иморатҳои ёрирасон бунёд гардидааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ин муассисаи таълимӣ, ки аз лиҳози меъморию сохтумонӣ ва имконияту шароити муосири таълиму тарбия дар ноҳия назир надорад, дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд карда шудааст ва дар он асосан аҳолии синни мактабии деҳоти Анзоб ва водии Яғноб ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. корҳои сохтумонӣ дар хобгоҳи мактаб-интернат моҳи августи соли 2018 оғоз гардида аз 4 ошёна иборат аст ва дорои ошхонаи барҳаво, китобхона бо фарогирии шумораи зиёди адабиёти дарсию бадеӣ, ҷойи бозии шоҳмод, синфхонаҳои компютерӣ, ҳунаромӯзии духтаронаю писарона, ҳуҷраҳои барҳавои хоб, дарстайёркунӣ, нуқтаи тиббӣ, ҷойи дарзмолкунӣ, толори барҳавои варзишӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. хобгоҳи мактаб-интернати назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 дар маҷмӯъ барои 110 нафар пешбинӣ гардидааст. ду синфхонаи ҳунаромӯзӣ, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз карда шудааст, барои соҳибкасб гардидани духтарону писарони деҳоти Анзоб ва водии Яғноб метавонанд нақши калон дошта бошад. дар ин синфхонаҳо духтарон ҳунари дузандагӣ ва писарон дуредгарию оҳангариро меомӯзанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ аз тарбиятгирандагони ин муассисаи таълимӣ даъват ба амал оварданд, ки дар замони пешрафти куллӣ дар ҷаҳон аз ҷумла рушди бесобиқаи илму техника пайваста пайи омӯзиш бошанд ва дар оянда ҳамчун кадрҳои баландихтисос дар ободию тараққиёти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзандаи худро гузоранд. ба таъкиди пешвои миллат, ҳадафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам аз бунёди муассисаҳои муосири таълимӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ин ба таълиму тарбияи дуруст ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ фаро гирифтани наврасону ҷавонон мебошад. бо таваҷҷӯҳ ба ин, ифтитоҳи мактаб-интернати нав, ки дар арафаи таҷлили 30-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ рост омад, барои хонандагон тӯҳфаи арзишманд арзёбӣ гардид ва аз омӯзгорону мураббияҳо даъват карда шуд, ки бо истифода аз шароити хуби дар ин муассиса муҳайё гардида ба сатҳу сифати таълиму тарбияи насли наврас таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. ҳамаи синфхонаҳои мактаб-интернат бо пешрафтатарин технология ва воситаҳои илмомӯзии муосир ба монанди тахтаҳои электронӣ ва компютерҳо муҷаҳҳаз гардидааст. соли 2011 пешвои муаззими миллат супориш дода буданд, ки дар деҳаи анзоби ноҳияи Айнӣ мактаб-интернат барои хонандагони водии Яғноб сохта шавад. хушбахтона мактаб-интернат дар деҳаи анзоб сохта ва беистифода дода шуд. мо омӯзгорон, хонандагон ва аҳли деҳа миннатдории хешро ба пешвои муаззими миллат мерасонем. ин хобгоҳ мактаб интернат маҳз барои хонандагони водии Яғноб сохта шудааст, чунки онҳо аз таҳсил дар зимистон хеле дур мемонанд ва имрӯз шароит фароҳам омад, ки онҳо дар ин хобгоҳ зиндагӣ кунанд ва дар мактаби таҳсилоти миёнаи рақами 22 таҳсил намоянд. و با زبان شیرین یغنوی میگم که این نور این لود شاد بند
2 روغنی کلچشنی آزاد وان. یعنی معنای این در آن است که امروز بچه‌های یغنوب خیلی خرسند از این اقدام. با تشبث اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، ما تربیه گیرندگان آرزو و رویاهای خود را با دستگیری و غمخوری‌های پیشوای ملت عملی گشته می‌بینیم. ساخته و به استفاده دادن چنین بینای محتشم و زیبا در دل کوههای این دهه رفشنگری آن است که پیشوای ما به رشد ساحه علم و معارف و باسواد نمودن نسل آینده سازی ملت دقت اولین درجه ظاهر نمودند. ما تربیه گیرندگان جواباً به این دستگیری و غمخوری های پدرانه پیشوای ملت وعده می‌دهیم که با دانش خوب و اعلی تحصیل نموده پیرو پیشوای معرفت پرور خود باشیم. толори варзишӣ ки барои машқу тамрини намудҳои гуногун пешбинӣ шудааст, пеш аз ҳама дар тарғиби тарзи ҳаёти солим байни хонандагон ва омода намудани варзишгарони оянда нақши асосӣ хоҳад дошт. дар ин мактаб-интернат ҳамчунин як буғхонаи дорои таҷҳизоти муосири боангишт фаъолияткунанда сохта ба истифода дода шудааст. дар фасли сармо ба воситаи ин буғхона тамоми иншооти мактаб-интернат бо истифода аз ангишт бо гармӣ таъмин карда мешавад. хонандагону омӯзгорони мактаб-интернати мазкур ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбия ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. зимни боздид ва ба истифода қарор додани чунин бинои муҳташаму зебо ки иборат аз хобгоҳ, ошхона, синфхонаи компютерӣ, коргоҳи дуредгариву дӯзандагӣ, китобхона бо толори хониш, толори варзишии бисёр замонавӣ, تعمیر و از نفسازی مؤسسه رقم 22 و تامین نمودن سینخانه‌های آن با تجهیزات‌های تجربوی و دیگر عیانیت‌ها نشانه و گواه سخن‌های بالاست. می‌خواهیم منتداری صمیمانه و بی‌پایان تمام مردم دهه انزاب و وادی یغناب را به پیشوای معظم ملت رسانیم. ما آموزگاران جواباً به این غمخواری و دستگیری‌های شایان پیشوای ملت وعده می‌دهیم که خوانندگان را در روحیه وطن دوستی، خویشتن‌شناسی، افتخار و غرور ملی، دانش مکمل و ذهن سالم به وایه می‌رسانیم و برای باز هم گلگل شکوفایی این میهن عزیز و سرسبز سهمگزار می‌باشیم. در گذشته چنین شرایط برای ما مهیا نبود و امروز با تشبث پیشوای معظم ملت محترم جناب عالی امامعلی رحمان چنین امکاناتی موثر برای ما فراهم آورده شد. ما جواباً به این غمخوری‌های جناب عالی وعده می‌دهیم که مکتب را با بهای خوب و اعلی خط نموده نامبردار تاجیکستان شویم. дар деҳоти анзоб дар баробари бунёди хобгоҳи мактаб-интернат ҳамзамон бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 низ пурра навсозӣ гардида барои хонандагон шароити мусоиди илмомӯзӣ фароҳам оварда шуд. омӯзгорон мегӯянд бинои муассисаи таълимӣ ҳанӯз соли 1985 сохта шуда вақтҳои охир ҳолати ногувор дошт. шурӯъ аз соли нави хониш хонандагони ин муассисаи таълимӣ дар синфхонаҳои барҳавои муҷаҳҳаз бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири илмомӯзӣ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. бинои таълимии мактаб аз 4 ошёна иборат буда дорои синфхонаҳои муҷаҳҳаси фаннӣ аз ҷумла синфхонаи химия, биология, асосҳои кор бо компютер, физика, математика, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, омодагии ибтидоии ҳарбӣ, ҳунаромӯзӣ ва утоқҳои кории омӯзгорон мебошад ва барои 740 хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. ҳамчунин саҳни ҳавлии мактаб пурра сафолакпӯш ва барои истироҳату фароғати омӯзгорону хонандагон 2 суҳбаткада сохта шудааст. тақар кӯҳистон барои ба мисол мегирем лоиҳа ина мутобиқ кардан мо бисёр корҳои заминиро ба иҷро расондем. аз он ҷумла баровардани хок, асфалтпӯш кардани сатҳи чӣ, сафолакпӯш кардани сатҳи бино бо таъмири куллӣ гардондани дар симхонаҳои пешнамактаби умумӣ. ба замин ин мо толори варзишӣ сохтаем бо буғхона барои таъмини тамаркази гармидиҳӣ сохта мекардем.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон чун анъанаи нек дар арафаи 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба 20 нафар ятими кулли деҳоти Анзоб ва 40 нафар наврасони водии яғноби ноҳияи айнӣ ки аз ин пас дар ин муассисаи таълимӣ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд тӯҳфаҳои идона тақдим намуданд. Сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба таълиму тарбияи насли наврас бахусус ятимону бепарасторон ва фарзандони оилаҳои ниёзманд сол то сол зиёд гардида ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил, кору фаъолият ва зиндагии мустақилонаи онҳо тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи айнӣ таваллудхонаи маркази саломатии Анзоб мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бинои таваллудхона ба истиқболи 30-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо дастури бевоситаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сохта шуда аз 5 ҳуҷра аз ҷумла ҳуҷраҳои қабул, таваллуд ва баъди таваллуд, хатна ва утоқи кории табибон иборат мебошад. ҳамаи ҳуҷраҳои таваллудхонаи нав бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин гардида барои модару кӯдак шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. мавриди зикр аст ки аз ин пеш дар ин ҷо таваллудхона мавҷуд набуд ва занони водии яғноб, деҳаҳои Марғеб, Анзоб ва Марзич масофаи 40-50 километрро тай карда ба беморхонаи шаҳраки Зарафшон ва маркази ноҳияи айнӣ мерафтанд. дар гузашта бинобар дур будани таваллудхонаи минтақавию ноҳиявӣ занону духтарон ба азобҳои зиёде дучор шуданд. баъзан модар аз кӯдаку кӯдак аз модари хеш ҷудо шуд ва мо мехоҳем ки ин қазияҳо дар гузашта монад. имрӯз ки бо шарофати ҷаноби олӣ муҳтарам сарвари давлат мо соҳиби чунин хонаи умед гаштем, ба он кас ташаккури беҳад аз номи занону модарони яғнобу деҳаи Марғебу Марзичу Анзоб бо самимият ташаккури бепоён мегӯям.